Ҷаҳон Компани пешниҳод мекунад. Барои ҳуҷҷат ва ба сарҳад рафтан азоб мекашидем. Акнун ин муаммо нест. Ҳар рӯз аз Москов метро Домодедово мошинҳои хориҷа, ки ба талабот ҷавобгӯй, шуморо ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. Аҷибаш дар он аст, ки бенавбат сарҳадро мегузарем. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вай-фай, телевизор ва ғайраҳо. Диван надораду бас, дигар ҳама шароит муҳайёст. Чӣ фикр доред? Маълумотро гуфтем, суроғаро гуфтем, пас телефонашро нависед: 8 968 451 51 ва 8 903 002 07 07. Ба шумо роҳи сафед бо Ҷаҳон Компани. Бачаҳое, ки бисёр 014 пурсидагӣ буден, хоб як гуфтем, солаш 2004 ай. Ҷам аҷо шахсу ба навор мегирам, бинем. Тонировка кадаги. Задний камерашон кор мекунад. Бензин ая. Я салон шом мегирам, салон шом бинем. Моторушон чанд, амир ака? Моторушон 1,5. Бензин қати гаштага. Ҳуҷҷатҳош қай, тонировкаш чанд қабуша? Як сола ҳуҷҷат дора, 7 моҳ тонировка дошта. 22 та бо савдо мешавад. Номеро табга камоне. 981 00 14. Ай занг мезанем, бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Калон калон сол ай. Мерседес Бенз. 97. Солаш 98 май, бародаро. Объёмный. Офрин баб бигир. Номер дорад ё транзит аст? Телефон номер ё? Не, мошин дорам. Ела. 219 000 пробег дорад, коробкаш автомат ай. Моторш 1,8 ай. Газ, бензин. Чанд хар аз худаш тавушами? Газ, бензин. 10 та. 10 та газ. Баъд хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ надорам. Вообще надорам. Задагӣ вообще надорам. Ягон кор надорам. Ҳеч кай мекунам. Краскаш заводской шидагӣ? Не, заводской. Ҳуҷҷатҳош чанд пайна? Ҳуҷҷатҳош то моҳи ноябр. Моҳи ноябр ҳуҷҷат дорад. Бо баъд нарх ҷой мешидаги чанд сум? 55. Мешидаги 55. Бо бародаро, номеро акай монум, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номеро табу акамоне. 977 4 та. 902 77 4 та на? 4 та 2. 4 та 2. Опел Астраҷи Караван, солаш 98 май, бачаҳо. Ҳозир ҷо шахшу ба навор мегирам, бинем. Бензин қади гаштаги мошин. Овна салон як бинем. Электропакет ҳамаш. Номер дорад ё транзит дорам? Ҳуҷҷатҳош чанд қай набошад? Сентябра ҳуҷҷат дорад. Хеле масъалаи зардӣ пӯсидагӣ. Мотор 1.8 16 ду. Чанд шуда ки? 45 ҳазор. Мотораш 1.8. Чӣ хеле бар расходи шида? Ям 10. Газ тамоман задагӣ. Бензин қад гаштагӣ? Мошини вагон дига мешавад. Чанд қад пробег дорад? Пробегша намедонам, як сол нашуда мо вагон. Хоб, нархш чанд тавад ака? 45 та. Ин номро амона мешаванд? 982 17 17 занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бачаҳое ки Некси пусидагӣ будем, координата солаш 96-умай, германский. Шашума навол мегирем, бинем. Мотораш чанд ака? Газ, бензина. Салон шам мегирем, салон шам мегирем. 135 ҳазор пробег дорад. Краска шампай заводской будам халака. Родной краска шай. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ надорам. Ҳуҷҷатҳош чанд хел набошад? То охири сола ҳуҷҷат дорам. Нарх чанд така? 15 томон. Бо савдо мешавад. Номеро телефон табла камона? 904 88 88 20 09. Хоб, бародаро, занг мезанед, акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо нахтон нест астани мошин. Opel Astra солаш 99 ҳай бачаҳо. Номерошам нава. Салон шо ҷамъ мегирем, салон шо бинем. Кондиционер надорад, люк дорад. Телевизор ҳамаш қойдага. Соҳибаш нест. Не, не. Газ бензин ка? Газ бензин ай, ҳуҷҷатҳош ҳам қайда бошад? То январа, ба чанд сум ин нарх? Ҷои мешидаги 30 000. Номеро якам монум, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ надорам. Номеро телефон табу рақамонем? 887 75. То бачаҳо, ман номерош ҳама монум, занг мезанем. Хай, мошин састияниш тоза. Опел хэтчбек солаш 97 май бачаҳо. Ҳоҷам аҷо шахши ба навор мегирем, бинем. Номер дорад ки транзит ҳай? Дора номер. Ҳагам қафои шак шо шабин. Чашки ошаян. Як салон шанда, салон шанда бача. 146 000 пробег дорад. Кондиционерам дорад, люкам дорад. Газ бензин акам? Бензини холӣ ая? Хоб, нархша чанд тавфти бад ака? 34 та бо савдо мешаванд. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Як сол ҳуҷҷат дорад, нархш 34 000. Номери акаи монум, занг мезанем, хай бо савдо мешавад. 931 42 31 90. Бачо солаш 2000 май. Замаги шахши мегирам бинен. Номераш транзит ки. Як салон шама мегирам, салон шама. Коробкаш автоматай. Хафан мегирам бинем. Моторш чанд боша ака? Моторш чанд намедам? Дунима ё? Хуб бародарон. И газ бензине ка? Газ бензине, моторш хай дуним да бачо. Нархша 40,000 мега, хай бо савдо мешавам. Номеро шумо мемонем, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот медиҳам. Номеро телефон табура камоне. Киҷода? 93 806 10 00. Хоб бародаро занг мезанем, бо акам барои шумо пурратар маълумот медиҳам.